ҳудуди 9 миллион аврасону ҷавонони аз 15 то 24 сола дар Тоҷикистон аз идомаи таҳсил, кор ва ҳар гуна омӯзишҳо маҳрум монданд. ин матлабро дар душанбе масъулони намояндагии хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон зимни маросиме бахшида ба 30-умин солгарди тасвиби ин санъат эълон карданд. дар Тоҷикистон ки ҳамагӣ 9 миллион аҳолӣ дорад, аз таҳсилу машғулият фориғ мондани ҳудуди 500 000 нафар ин хеле мушкилоти бузург аст. ин дар ҳолест ки ба гуфтаи намояндаи ЮНИСЕФ феълан ҳукумати Тоҷикистон 32 барномаи вижа барои кӯдаконро мавриди иҷро қарор додааст, аммо бештаре аз онҳо ба хотири камбуди маблағ иҷро нашуданд. ҷаноби Калестини ҳамчунин аз он изҳори нигаронӣ кард ки фарзандони муҳоҷирони кории тоҷике аз таълиму тарбия дур монданд мояи нигаронии мақомоти кишвар бошад. Нуриддин Саид, вазири илм ва маорифи Тоҷикистон, дар посух ба нигарониҳои намояндагии ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон мегӯяд ки камбуди маблағ наметавонад дар иҷрои ин барномаҳо монеъ шавад. шаклҳои гуногуни дарёфти маблағҳо вуҷуд дорад. ҳам аз ҳисоби буҷаи давлат, ҳам аз ҳисоби қарзҳо давлат метавонад маблағҳои қарзиро ҷалб кунад. маблағҳои грантиро мо метавонем ҷалб кунем. мо метавонем аз кӯмаки соҳибкорони бисёр ба орияту ба номуси худамон истифода кунем. намояндагии ЮНИСЕФ ҳисоб кардааст ки барои иҷрои комили ин барнома то соли 2003 маблағи баробари 16 миллиард доллар зарур аст. Раҷабмоҳ Ҳабибуллозода, омбудсмени кӯдакон дар Тоҷикистон, гуфт ки ин барнома фарогири куллияи мушкилот дар тарбия ва таҳсили кӯдакон аст.